Good morning. Салом алейкум, рӯз ба хайр ба ҳамаи шумо. Номи ман Анна Биердо мебошад. Ман ноиби президенти Бонки Умумиҷаҳонӣ дар оиди масъалаҳои амалиётӣ мебошам. Имрӯз субҳ мо бо ҷаноби олии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон як суҳбату муҳокимаи пурмуҳтаво ва конструктивӣ гузаронидем. Ва мавзӯи асосии муҳокима вохӯри имрӯз ин баррасии натиҷагирӣ аз ҳамкориҳои пурмаҳсули байни Бонки Умумиҷаҳонӣ ва ҷумҳурии Тоҷикистон буд, ки дар тӯли солҳои зиёд амалӣ карда шуда такмил ёфта. Сандуқи лоиҳаҳои Бонки Умумиҷаҳонӣ дар Тоҷикистон зиёда аз 3 миллиард доллари амрикоро дар бар гирифтааст, ки дар он лоиҳаҳо дар самти рушди иқтисодӣ, инфраструктурӣ ва дигар самтҳои рушди ҷумҳурии Тоҷикистон амалӣ мешавад. Ва ин соҳаҳоро дар бар мегирад аз қабили инфраструктур, рушди деҳа, лоиҳаҳои беҳтар кардани таъминоти об, санитария ва беҳдошт. Ҳамчунин дастгириҳоро дар самти татбиқи ислоҳотҳое, ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон амалӣ карда мешаванд, низ мо дастгирӣ пешниҳод кардем ва яке аз масъалаҳое, ки дастгирӣ шуданд, ин ислоҳотҳо барои бештару баландтар кардани нақши бахши хусусӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон, ки дар ин ҷода бахши хусусӣ яке аз соҳаҳои муҳимтарин барои таъсиси ҷойҳои кори нав ба ҳисоб меравад мебошад. Ва ин ташриф барои ман низ як ташрифи нодир буд, барои он ки дирӯз ман имконият доштам ба нерӯгоҳи барқи обии Роғун ташриф орам. Бинобар он ки Бонки ҷаҳонӣ яке аз 9 шарикони рушди ҷумҳурии Тоҷикистон мебошанд, ки ба охир расонидани сохтмони лоиҳаи нерӯгоҳи Роғун низ саҳм гузошта истоданд. Барои мо нерӯгоҳи барқи обии Роғун на танҳо барои ҳамчун як лоиҳаи муҳим, на танҳо барои беҳтар кардани шароити зисти ҷумҳурии Тоҷикистон, аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон, балки ҳамчунин барои кишварҳои минтақа Осиёи марказӣ мебошад, ки онҳо имконияти ворид кардан воридоти қувваи нерӯи барқи сабз дастрас мешаванд. Итминон дорем, ки ҳамкориҳои пурмаҳсули мо дар оянда низ идома ёфта ба аҳолии Тоҷикистон, ба сокинони Тоҷикистон боз беҳбудиҳо меоранд. Thank you so very much.